салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар экран мешавад. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар Данғара, деҳаи Жартепа. 8 сотиқ замин, 2 дар хона бо калидораш, кладовка, аловхона ва боз фундаменти 5 дар хона рехтагӣ тайёр мебошад. об свет дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ боз савдо мешавад. аз ҳуҷҷатош қарори замин дорад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап задаем ва шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. рафтем боқи наворо тамошо мекунем ва лайкро фаромӯш накунед дӯстони азиз. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, поёни корвон, пеши пост. духонаga квартира дар 5 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. хона алишам мешавад бо хонаи заминӣ дар шаҳри душанбе. хона ремонти фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати кабуди сайфиддин, участкаи роҳи илелин. 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо верандаш, аловхона, анҷомхона ва боз 12 сотиқ замини дигар ҳам дорад. нархаш бо маслиҳат мебошад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. дар наздикии хона мактаби 18 ва масҷид мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. ба дастгирии некатон. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, тарафи южни шаҳр. 1.5 сотиқ замин, 2 дар хона бо кухни, подвал. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. аз ремонти хона ремонти нав мебошад. бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. чӣ гунае ки мебинед дар рӯи экран, бо чизи чорааш хеле хуб ҳаст. бо холодильник ва ғайраҳо дорад. бо нархи 24,5 000 доллар фурӯхта мешавад. боз ҳам арзонам мешавад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамошон имо WhatsApp доранд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. боқӣ да амони аллоҳ бошед. раҳмати калон. худоҷон нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад.